ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хона, замин ва квартираҳои фурӯши арзон дорем ки через имо ватсап роӣ кардан. Баъдони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда албатта ба шумо пешниҳод мекунем. Агар шумо ҳама хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин ё квартира фурӯшӣ ки мошин, дар номераи имо ватсап роӣ кунем. Баъдро мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 155 сомони 76 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имо ва дар дигар сайтҳои падилиса кунен. мо бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунем, ай хонаҳои арзон бо хабар шавем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Саргазон. Бардони азиз, 8 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ. Хона верандам дорад ва падвал ҳамаш кардагии тайёра. Бардони азиз, хона камтар сохтмонуш нопрай. Бардони азиз, хутон якта шкатур мекунед, дар деташа мечаспонед, зиндаги кардан мегирен. гирди хона маҳкамай, ҳамсоё зиндаги кардесай. дар пеши хона об астай, бо 200 метри дига бо яъне ки ареқи калондан об рафтасай уфтага. яъне ки дар инҷам оби ба пешти хона об рафтасай, оби яъне ки нӯшидания ва оби барои заминам ҳаст тайгаи соҳибуш. нархаш барадон 70 000 сомона. бо кадоми харидори конкрет наличи гуфтага бо муомила мекунем, яъне ки бо арзони муомилаи хуб мекунанд. рақамҳои яка дар рӯи экран нишон кадамтон баъдро харидани аямҷа метавонед маълумоти пурраша гирен. ҳамин хел шумо метавонед ки хонаҳои фурӯшии худтона қатъи замин ё квартира ки мошин дошта бошем фурӯшӣ дар номераи имо ватсап роӣ кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба деюм квартираи фурӯшӣ. деюм квартираи фурӯшӣ мо бардони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар политехникум қарибии бозори Мадад. Бардони азиз, якхонага квартира дар деюм этаж қарор дорад. 30 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳаммом, балкон, ҳамаш қоидави оби гарми пастиан дорад. хона техпаспорт дорад, яъне ки ҳуҷҷатош 100% барои оформин кардан, ремонт қоидави, фақат медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш барадон 180 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам мекунем гуфтагаи сӯ, яъне ки арзони хушрӯ мекунанд. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо. бардони азиз, кадомтон харидор бошед метавонед маълумоти пурраша гирен. хона евро ремонта. бардонон аз шумо хоҳиш мекунем ки якта лайка пешниҳод кунед, бардон лайкро монен ва имконият бошад видеонавори моро падилиса кунен. чӣ хона ки дар кора нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем бардорон ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии бардорон қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар райони Кӯйбеш, дар шаҳри Қурғонтепа дохил мешавад. 12 сотиқ замина, ҷош ҷои нағзе барои як хонаш уже ҳуҷҷатош тайёра кардагӣ. бардони азиз, хай дигар маълумотша мегирен. дар пешаш оби нӯшомидагӣ ва оби барои заминам ҳаст гуфтагӣ қарибай. нархаш дӯстони азиз 70 000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам дорад, арзонам мекунем гуфтагӣ. рақамҳо яка дар поёни видео кадомтон харидани бошад метавонед занг занен, маълумоти пурраша гирен. варианти алишиам дорад, метавонед пешниҳод кунед. мегзарем бардорон ба чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ бардорон азиз қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар чорум совхоз қишлоқи Зернасклад. 8 сотиқ замина, як хоначам дохтагӣ. бардорон азиз, гирдуш маҳкамай. нархаш бардорон 50 000 сомонай. хай бо намедонам нашуд муомилаи чӣ гуфтагӣ неста, сертификат дора гуфтагӣ. хай варианти алишира мебинем гуфтагӣ. ягон мошинам боша алиш мешавад. гирдуш бо семинблок маҳкамай. бардорон азиз, нархаш 50 000 сомона. хай кадомтон агар харидор бошен метавонен дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем бардорон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ мо бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, лаби роҳи калонда. бардорон азиз, якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 квадрати метр, об, свет, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ремонт дорад. бардорон азиз, термикс, яъне ки хона барои зиндагӣ кардан тайёра кадоме ки мехарад гуфтагӣ. нархаш 160 000 сомона. бо муомилаам дорад, яъне ки арзонам мешавад. бардорон азиз, рақамҳо яка дар поёни видео кадомтон харидани бошад метавонед маълумоти бештарша гирен. агар шумо ҳамин хел квартира доред, ки хонаи замини ё ки замини холӣ ё ки мошин ё ягон чиз дига мехоҳед реклама кунед, дар номераи имо ватсап бо мо ки нависен ё ки роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем.
мегзарем бардорни азиз ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи восе дар ҷамоати худоёр раҷабов бардорни азиз қишлоқи пушёни поён гуфтагиам хеле маълумот уже хонара фундаментош рехтагия бардорни фундаментош нав рехтагия дар қарибиш мактаб масҷид ҳамаш ҳаста гуфтагия мағоза ҳамаш қоидавия бе ягон камбудия 8 тиқ замина бардорид бо фундаментош рехтагия нархаш 35 000 сомона бо камтарга муомила мешава гуфтагия бо чақчақ мекунем рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо дар поёни видео кадомтар ай ноҳияи восе ай ҳамин ҷамоат агар харидани бошед метавонед маълумоти бештарша занг зада ай худчон пурсед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи файзобод бардорни азиз аниқ кадом ҷамоат чишам ногуфтиян 5 тиқ замина 14 хона кардаги тайёра обсвет ошхона ҳаммом ҳамаш ҳаста бардорни азиз барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитоша дорад гирди хона маҳкама ҳуҷҷатош ҳастай сертификат лоиҳа дорад хона срочно фурӯхта мешавад бардорни азиз бо ҳамаи шароитош нархаш 240 000 сомона бо муомилаи хубам дорад яъне ки арзонам мешавад гуфтагиай рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо кадоме ки ай ноҳияи файзобод президабод хона нашумо варианти хуб метавонед ки арзон карда хонара харед марҳамат ай шумо хоҳиш мекунем якта лайк амонем бардорни азиз дариқ надорем ва видеонавори моро падлиста кунед ай шумо хоҳиш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ 3 тиқ заминаи 5 дар хона кардагия бардорни азиз хона камтараш ремонт кардагия бардорни азиз маълумоти бештарша бо телефон метавонед гуфтага гирди хона маҳкамай ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом ҳамаш ҳастай бардорни азиз обам дорад свет ҳаст нархаш 140 000 сомона бо муомила мешавад бо телефон маълумоти пураша гуфтага метиҳем рақамҳо ака дар рӯи экрани шумо на ноҳияи рӯдакӣ кадомтон харидани бошед хона арзонай 3 тиқ заминаи 5 дар хонае марҳамат маълумоти бештарша гирен бардорни азиз мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. нӯҳум квартираи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар қурунтепа дар кайҳонавардо бардорни азиз як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 48 квадрати метр не ки метавонем ки дукомнатаган кунем бардорни азиз новостройкаи дом об светош ҳастай ремонт дорад хай барои зинда кардан мешавад ошхона ҳаммом қоидави ҳамаш нархаш бардорни азиз 185 000 сомона бо арзонам мешавад канализатсия ҳамаш қоидави гуфтага бо маслиҳатам мекунем нархша арзонам мекунам рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо кадомтон ҳамин қурған квартира пурсида будем ина варианти хуб квартира арзонай 48 квадрати метр метавонем детагашам кунем марҳамат дӯстон занг занем маълумоти бештараша ҳамин яка гирем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри қулоб дар қитъаи сеюм дар қариби 12 қариб уфтагаи соҳиш бардорни азиз 6 тиқ замина 3 дар хона кардагия хона ремонтуш уже дарунуш ремонт кардагия хона тайёра гирдиш маҳкамай ошхона ҳуҷҷатхона ҳамаш қоидави бардорни азиз срочно фурӯхта мешавад ҳуҷҷатош 100% кардаги тайёра бе ягон камбудия уфтагаи соҳибуш хай маълумоти бештарша мегирен нархаш барадон 170 000 сомона нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нест хай кадом бардорем ки ай шаҳри кулоб пурсида будан дар ҷош ҷои сӯза гуфтагаи соҳибуш рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти бештарша гирем бардорни азиз як бора такрор мекунем ки агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ёки замин ёки квартира ёки мошин ё ягон чиз дига мехоҳем реклама кунем дар номери имо ватсап роя кунем ёки бо мо тамос гирем мо маслиҳат мекунем дар видеои оянда рекламаш мекунем бардоро. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд бардорни азиз маълумоти бештарша ай ҳамин рақамошро мегирем квартира дар сентрай духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 45 квадрати метр об свет ошхона ҳаммом ҳамаш ҳастага хона капитални ремонт кардага евроремонтай спални гарнитур телевизор кондитсионер кухни гарнитур тёпли ҳамаи чизои мебелни ҳамаш қоидави бардорни азиз хонара ҳамаша
бо маҳсулоти сифати аъло кати кардаги гуфтагаи соҳибуш бо ҳамаи чизаш фурӯхта мешавад. нархаш барои 275,000 сомона бо арзонам мешавад. 45 квадратаи дукомнатагай. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо кадоме ки аз шаҳри хуҷанд пуриста буд квартира марҳамат метавонед занг занед маълумоти бештарша гирен. квартира ремонташ нағз кардагия. 12 хонаи фурӯшӣ. 12 хонаи фурӯшӣ бардон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар Фирдавсӣ бардони азиз, яъне ки аниқтараш дар кӯчаи Кофарниҳон, яъне ки ҳамин маълумот бардони азиз. қариб 2 сотиқи заминай дар хона кардаги тайёра хона ремонт дорад бардони азиз. дуруни хона 4x4 гуфтаги 2 ванна дорад, ҳоҷатхона, об, светус, ҳаммом ҳамаш ҳастай. нархаш 170,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомилаи хубам дорад гуфтага, яъне ки савдо мекунем гуфтага. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо кадом аям территория харидани бошем бардони срочно мефурӯшем гуфтага. метавонем маълумоти бештарша гирен, яъне ки райони Фирдавсӣ, ноҳияи Фирдавсӣ ҳам хеле дохил мешуда. марҳамат дӯстон, ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. лайкотона даре надорад, агар имконат бошад видеои маро поделиться кунед, чӣ хонае ки дарк кунед дар комментария шурӯъ када нависед ки ба мо фаҳмо бошад, мо хонда дар видеои оянда кӯшиш када хонаҳои гуфтаги шуморо ҷудо када партоем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардони азиз.